муҳоҷирони меҳнатӣ аз осиёи миёна боз қурбони хадамотҳои махсуси русия гардиданд ҳамин тавр санаи 2 апрел дар шаҳри санкт петербург аз тарафи кормандони фсб ва низомиёни рос-гвардия оиди дастгир намудани панҷ муҳоҷир аз осиёи миёна ки дар терроризм айбдор дониста мешаванд амалиёти махсус гузаронида шуд чӣ тавре ки дар шуъбаи минтақавии кумитаи тафтишоти федератсияи русия иттилоъ доданд нисбати ду нафари дастгиршудагон парвандаи ҷиноӣ оғоз гардид парвандаи ҷиноӣ бо моддаҳои с0 қисми як ва дусад пан при па қисми ду кодекси ҷиноии федератсияи русия яъне сӯи қасд барои иштирок намудан дар ташкилоти террористӣ оғоз гардид дар нақши асосӣ дар парвандаи ҷиноии мазкур ду нафар муҳоҷирони меҳнатии 2 сола аз осиёи миёна мебошанд кумитаи тафтишотии русия оиди дастгиршавии навори видеоиро нашр намудааст дар он мушоҳида карда мешавад ки кормандони гурӯҳи махсуси зудҳаракат ба утоқ зада медароянд ки дар он ҷо муҳоҷирони меҳнатӣ мезистанд ба ақидаи кумитаи тафтишотӣ аз моҳи декабри соли 20170 то моҳи апрели соли 208 дастгиршудагон гӯё бо воситаи сомонаи иҷтимоӣ мехостанд бо ҳамшаҳриёни худ ки дар сурия ҳастанд ба алоқа бароянд